салом алайкум дӯстони азиз, хуш омадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳим. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи ватсап равон кунед, реклама мекунем. рекламаш 20 сум. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат дар назди стансияи гастроном. яккомната квартира дар 8 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 145,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ. яккомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 30 метр квадрат нархаш бошад. 170,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони рӯдакӣ. яккомната квартира дар 6 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 160,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона срочно фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони рӯдакӣ, назди радиостансия. яккомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 160,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони фирдавсӣ. яккомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 150,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира ремонти нави замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. хона бо тамоми чизу чораш фурӯхта мешавад срочно. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони зарнисор. яккомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 150,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони зарнисор. яккомната квартира дар 16 этаж қарор дорад. 42 метр квадрат нархаш бошад. 149,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира айни ҳолу коробка мебошад, лекин 100% ремонт карда дар дастон метавонед, фақат даромада зиндагӣ мекунед. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри душанбе, райони сино. яккомната квартира дар 2 этаж қарор дорад. 33 метр квадрат нархаш бошад. 145,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш саъатфоизаи. квартира ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамҳошон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд.
اینا کвартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе яккомнатона квартира дар 1 этаж қарор дорад. 29 метр квадрат нархаш бошад. 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳолу коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. اینا کвартираи фурӯшӣ дар шаҳри Сарабанд Левакан духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад. нархаш бошад 160 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об суве доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хуб дорад. хона алиша мешавад. бо духонага квартира дар шаҳри Душанбе болош сум медиҳем. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. дар рақамашо WhatsApp имо доранд.